پیشرفت شد. Будет нести в себе эту утрату, это горе в своих сердцах. И это большое горе для всех нас, это большое горе для нашего общества. Ее будет по справедливости. То, что те лица, которые виновны в применении трудовой жестокости под этими делами, дар конвенсияи байналхалқии оиди шиканҷа ин ҷиноят ҳамчун ҷинояти вазнин ва набояд ва аф гузошта шавад. Аф бояд зидди онҳо қабул карда нашавад ва чанд маротиба коалитсия муроҷиат кард ба органҳои ҳукуматӣ ва хоҳиш кард ки аз ҳамон қонун оиди аф ҳамин чиз бардошта шавад ки ва махсус қайд карда шавад ки шахсоне ки ҷиноят содир мекунанд, шиканҷа мекунанд, бояд ба аф гузошта нашавад. Ва аммо афсус ки мо дида истодем ки дар Тоҷикистон нафарҳое буданд ки ба аф карда шуданд ва ин аз тарафи ташкилотҳои ҳам дохили кишвар, ҳам берунӣ хеле ҷиддӣ аз ин чиз дар хавотиранд ва талаб доранд ки мо ҳам талаб дорем ки набояд онҳо ба аф яфтанд. ҳукумотҳо ин санҷишое ки мебаранд бо сифати хуб санҷишо пеш баранд. Бо сифати хуб дар назар дорем ки мисол дархостое ки аз ҷумла мо якчанд фармонда доштем, дархост мекардем гузарондани ташхисҳои зарурӣ ё пурсида шудани баъзе нафарҳои дигар ё ки аз назар гузарондани камераҳои мушоҳидавӣ ки дар баъзе масъулияти ислоҳӣ ё ки дар баъзе милисхонаҳо дар бозошгоҳҳои мавҷуд ҳастанд. мо дархост мекардем ки аз назар гузаронда шуданд, мутаассифона аз назар гузаронда намешуданд. дар маҷмӯъ ягон дархостҳои одатан якчанд муваккиле ки мо доштем ба ҳамин ҳисоб дошта буданд, дархост мекардем гузарондани чунин якчанд чорабиниҳо мутаассифона аз ҷониби маҳкумот ки пеш мебурд ҳамин санҷиша қонеъ карда намешуд ва ҳамин дархостҳо рад карда мешуд. гузарондани ягон санҷишо ташхис фарз кардем гуфтам аз назар гузарондани мушоҳидаи ягон ки такроран аз пурсидани ягон шоҳидо савол мемондем ягон ҳамин ҳолатҳо мутаассифона аз ҷониби маҳкумот қонеъ намешуд, бе ягон асос, бе ягон сабаб рад карда мешуд. барои ҳамин яке аз бем ки ҳамин шиканҷа метавонем як муборизаи хуб барем, ин бояд маҳкумот санҷишҳои сифатнок барад, санҷишҳои сифатнок. از دولمان نگاه کردم میستم که کارمی وقت پیشه دامی وقت دست رو برم میزنم دیگه باید باری دیگه بینم صورت داده که یا سیسته دیده که باری